Алҳамдулиллоҳ вассалоту вассалому ало расулиллоҳ. Қаблан тамоми шунавандаҳоро, тамоми бародарону хоҳаронмона дар ин моҳи муборак табрик ва таҳният мегӯям ва аз Худои меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки Худованд ин ибодати бисёр муҳим ва пурсавобро аз бандагонаш Худои меҳрубон қабул гардонад. Бародарону хоҳарони азиз, инҷа суоле матраҳ шудааст, ки оё барои нафароне ки имрӯз дар саҳро кор мекунанд, ба кишту ба масъалаҳои замин сару кор доранд, яъне номи деҳқонӣ доранд, оё барои ҳаминҳо шариат, ислом, оё донишмандҳои мо рухсати барои рӯзашона хӯрдану баъдан ин рӯзҳоро қазо доштан оё иҷозат додааст ё надодааст? Мехостам ман дар гирди ин барои шумо маълумоте диҳам. Фақат ва фақат аз шумо як хоҳиши ман ҳамин аст, ки шумо бо гӯши дил гӯш андозин ва баъди оне ки ин масъаларо ман барои шумо рӯшантар, возеҳтар вақте ки суҳбат мекунам, иншоаллоҳ ки ҳар як сухане ки мегӯям, ман барои шумо адреси ӯра ва ҳар як китобҳое ки дар ин боб ишора шудааст, ба самъи шумо мерасонам, то иншоаллоҳ шумо ҳам дар ин боб ягон шубҳаву ягон шаккера дар дилҳотон надошта бошед. Зеро ин суол, бародарои азиз ва гиромӣ, чанд рӯз аст, ки назди мо ҳаст ва аз мо дар ин боб зиёд мепурсанд, ба хотири оне ки шояд аз баъзе барномаҳое ки берун аз Тоҷикистон гуфта шуд ва ман ҳам аз он зумраи баъзе онҳоро гӯш андохтам, вале дар дохили суҳбати онҳо ғаразҳо буд ва ҳар як сухане ки мегуфтанд, чеҳре ки Қуръон мега: «Ҳоту бурҳонакум ин кунтум содиқин», шумо барои оне ки сухантон ҳақиқат дошта бошад, шумо ҳуҷҷат биёред, шумо далел биёред. Лекин мутаассифона мо дар гуфторҳои ҳамон нафарҳое ки дар ҳамин боб суҳбат карданду эрод гирифтанд, надидем ягон ҳуҷҷату надидем ягон далелеро. Фақат он чизе ки онҳо гуфтанд, маълум буд, ки аз рӯи ғаразу аз рӯи бадбинӣ буд. Зин лиҳоз, бародарони азиз, ман дар пешам Қуръон аст. Худои меҳрубон дар ҳамин сураи Бақара, ояти 185 огоҳ мекунад: аузу биллаҳи мина шайтони раҷим, шаҳру рамазон унзила фиҳи лқуръон ҳудан линнос ва байинот мин алҳудо валфурқон фаман шаҳида минкум шаҳр фалйасум ва ман кана маризан ав ало сафар фаиддату мин айёмин ухар юриду ллоҳ бикум люср ва ла юриду бикум луср. Садақа аллоҳу азим, ила охири оя. Бародарои азиз, моҳи Рамазон моҳе ҳаст, ки Худо васф кардиста, ки дар ин моҳ нузули Қуръон ҳаст ва Аллоҳи меҳрубон мегӯяд: ҳар касе ки дар ин моҳ, вақте ба ин моҳ мерасад, вақте ин моҳро мақсад дарёб мекунад, рӯзаи ин моҳро бигирад. Ва дар инҷа Аллоҳи меҳрубон бо истисно кардааст. Бародар аст, агар яке аз шумо бемор бошад ё яке аз шумо дар ҷои мусофир шуд, Худованд мегӯяд, ки инҳо ҳақ доранд, ки рӯзаҳошонро бихӯранд. Баъд дар давоми оят Аллоҳи меҳрубон чӣ зебо бо мефармояд, мегӯяд: юриду ллоҳ бикум люсра ва ла юриду бикум луср. Худои меҳрубон барои шумо ҳамеша осонӣ меорад ва Аллоҳи меҳрубон ҳеҷ вақт бар болои шумо мушкилот намеорад. Бародарони азиз ва гиромӣ, аз ин истисно, аз ин ҷудое ки Худованд моҳи Рамазона аввал гуфт, бисёр моҳи муборак аст, рӯза бигирену, вале барои одамои алоҳида ҳам Худои меҳрубон бо иҷозат метаҳад, ки шумо рӯзаҳотон ҳаққи хӯрдан доред, ки дар ояти Қуръон овард. Бародарони азиз ва гиромӣ. Оё хӯрдани одами бемор ё хӯрдани одами мусофир ё хӯрдани зани ҳомиладор ё хӯрдани зане ки мақсад ширдеҳ аст ва дигар чандин нафарҳое ки иҷозати хӯрдан доранд, бин, инҳо ҳама аз рӯи зарурат, аз рӯи зарурат аст. Яъне безарурат иҷозат нест ки инсон рӯзаша хӯрад, лекин вақте зарурат омад, ҳатман Аллоҳи меҳрубон иҷозат медиҳад ки то ҳамин зарурат аз болои шумо дур шудан, шумо ҳаққи рӯзатонро хӯрдан доред. Бародарони азиз ва гиромӣ, як гӯем қоидаи усулӣ дорем мо ё як қоидаи фиқҳӣ ки ира иншоаллоҳ бисёре аз донишмандои мо медонанд. Омадааст ин қоидаи фиқҳӣ ё қоидаи усулӣ ки аз зарурот тубиҳул маҳзурот. Яъне чӣ? Яъне вақте зарурат пеш омад, ҳар чизе ки агар бибинем нодурустам ки бошад, дуруст мешавад. Ҳар чизе ки агар ҳатто ҳаром бошад, шариат ӯра мубоҳ мегардонад, зеро ки дар байн зарурат омадааст. Ва ҳамин зарурат, ҳамин қоидае ки ман гуфтам, ҳамин қоидаи фиқҳӣ ё қоидаи усулие ки гуфтам, ҳаминам бародарои азиз, яъне маншаи ҳамин аз ояти Қуръон аст ки сураи Бақара ояти 173 мегӯяд: фаман истурра ғайра боғин вала один фало исма алайҳ инналлоҳа ғафуру раҳим. Худованд мегӯяд ҳар гоҳе ки шумо агар дар як ҳолати мустар мондем, зарурате болои шумо омад, бибинед ки яъне ҳар як нодурустиҳо барои шумо дуруст мешавад, ҳар як ҳаромҳо барои шумо мубоҳ мешавад. Мисол барои фаҳмидани худтон, шумо дар як минтақае рафтем ки ба ҷуз аз ҳаром чизе нест. Аллоҳи меҳрубон дар зери ҳамин оят мегӯяд ки барои дафъи ҳалокат, барои ҳифзи ҷони худтон шумо аз ҳамон ҳаром истеъмол кунед то замоне ки мақсад луқмаи ҳалол ба дастон биёяд. Ё бародарони азиз ва гиромӣ, ҳар гоҳе ки ман модарма, оилама, хоҳарма пеши табиб мебарам, дар ислом занро бояд зан табобат кунад, мардро бояд мард табобат кунад. Лекин вақте ман мебарам, мебинам ки ягон табиби занона нест. Вақте зарурат ки пайдо шуд, яъне табиби мард ҳам метавонад ки хоҳари мара, модари мара, хонуми мара ҳам мақсад табобат кунад. Метавонад ки мақсад дасти ӯра, пои ӯра, ҳар ҷое ки дар ман бошад, ӯ ҳаққи дигар дидан дорад, зеро ки ин бародарони азиз зарурат аст. Ё дигар зарурате ки дар замонҳои ҳазрати Умар, бародарони азиз ва гиромӣ, вақте қаҳтӣ омад, вақте норасоию хушкӣ омад, дар сураи Моида ояти 38 барои касоне ки дуздӣ мекунанд, ислом мегӯяд дузда дастша буридан дар коре. Лекин ҳазрати Умар вақте қаҳтӣ омад, вақте нодорӣ ки омад, мардума дар ҳамин ҳолат манъ кард. Гуфт ҳолати бисёр ногувор аст, дуздҳоро дигар дастошонро набуред. Яъне дуздҳо дастошон бурида нашавад то аз ҳамин вазъият мо берун набуроем. Ё бародарони азиз ва гиромӣ, имрӯз бин ҳаҷ дар гардани ҳар як одами молдор фарзае, лекин дари хонаи Каъбара имрӯз тамоми шайхову уламову донишмандои бигем худи ҳамон араб дара бастанд. Гуфтанд имсол нияти ҳаҷи фарзӣ накунем, зеро ки мақсад ин вабо, ин дарде ки имрӯз олама фаро гирифтааст, зарурат ки пайдо шудааст, мо ҳаҷи фарзӣ бародарон аз гардан мо соқитай. Агарчи маблағам аст, шароитам ҳаст, лекин зарурат ки пеш омадааст, ман дигар ин ҳаҷда нарафтанам даҳам, бародарои азиз, гунаҳгор намешам. Бисёр ин хел масъалаҳоро ман барои шумо мисол овардан. Дар тоҷики мо мисол рӯғани хурс метиҳанд, дар тоҷики мо гӯшти сағир метиҳанд, дар тоҷики мо ҷайра метиҳанд, дар тоҷики мо саг, баъзе табибҳо дар фалон фалон бемориҳо мақсад фоидаонок аст гуфта метиҳанд. Лекин ҳамин зарурат да агар табиб табиби ҳозиқ бошад, шариат иҷозат метиҳад, мегӯяд майлаш дуруст аст. Аз ин лиҳоз бародарони азиз ва гиромӣ, яъне дар исломи мо гӯем ҳараҷ нест, мушкилот нест. Шумо метавонед ҳатто сураи Ҳаҷ ояти 78 Худои меҳрубон мегӯяд, ки ва ма ҷаала алайкум фи дини мин ҳараҷ. Дини мо ҳараҷ надорад, дини мо мушкилот надорад. Яъне дини мо дини нест, ки дар як масъала мо қарор бигириму дигар надорем, ки чӣ кор кунем. Роҳҳои ҳал дар дини мо зиёд аст, зеро Худо худаш гуфтааст: ин дине, ки ман бар шумо фиристодам, то рӯзи қиёмата ҷавобгӯи ҳамаи асру замон ҳаст. Аз ин лиҳоз, бародарони азиз ва гиромӣ, ин масъалае, ки мақсад барои одамои кишоварз, барои одамони заминдор, барои одамоне, ки имрӯз ҳақиқатан бисёр вақти ҳосиле, бародар азиз, ҳақиқатан имрӯз боз вазъияти имрӯза ба ҳамаи мову шумо дигар маълум аст, ки дарҳои ҳамаи мамлакатҳо дигар баста шуд. Ҳар кас бояд, ки он ҳосилу он кореро, ки дар дохил дорад, бояд ба ҳамон анҷом расонад. Аз ин лиҳоз, бинобар ҳамин, ман, бародарони азиз, китобе дорум дар китобхонам аз Фиқҳул ислом ва адиллатуҳу. Ин ҳазрат соҳибаш Ваҳбаи Зуҳайлӣ ҳаст, ки ин бисёр як олими калон, ҳатто ин муфассирам ҳаст. Дар китобаш Фиқҳул ислом ва адиллатуҳу, ки иборат аз ҷилдҳои зиёд ҳаст ва аз чор мазҳаб суҳбат мекунад, ва дар китоби савм бигем ё китоби рӯза, суханеро аз ҷаноби Абубакри Оҷурӣ меорад. Ин Абубакри Оҷуриш, бародарои азиз, 280 таваллудуш, 360 ҳиҷрӣ гӯем вафоташ аст. Хеле одами пеш аст. Тамоми уламо Абубакри Оҷуриро ҳамчун муҳаддис медонанд, фақеҳ медонанд, олим медонанд, сиқа медонанд. Ҳамин Абубакри Оҷуриро Ваҳбаи Зуҳайлӣ дар китобаш овардааст, ки ин ҳазрат гуфтааст, ки фаин хофа бисавми талафан афтара ва қазо калҳасоди валхубози валҳадод. Бин, чӣ мегӯяд? Абубакри Оҷуриро суханш овард, ки гуфт: агар дар моҳи рӯза ҳасодаш, бародарои азиз, ана ҳамин айнан одамои деҳқон, одамое, ки ба замин сару кор доранд, одамоне, ки бигем тамоми бозору шаҳри моро аз помидору картошкаву аз ҷугориву аз ҳар маҳсулоте, ки дар замин ҳаст, таъмин мекунанд, ҳасодаш ҳамино ҳастанд. Бин, хаббозаш ё хуббозаш, инҳо касоне, ки нонвой доранд, нон мепазанд. Ҳаддодаш, бародарои азиз, касҳое, ки ҳатто ки оҳангаранд, дуконҳои оҳангарӣ доранд. Мега, агар ҳаминҳо мақсад аз зумраи касоне ҳастанд, ки иҷозати хӯрдани рӯзаро доранд, афтара ва қазо, ё ифтор мекунанд, то аз ҳамин ҳолат мардума берун кунанд, зарурати мардум берун ки шуд, қазо. Баъд рӯзҳое, ки мисол мондааст, рӯзҳое, ки барои инҳо фароҳам омад, даст ёфтанд, анака ҳамин рӯзаи хӯрдагишонро баъд қазо медоранд. Яъне ин, бародарои азиз ва гиромӣ, ана ягон ҷое бигем қабулш бояд ягон мушкилоте надошта бошад, зеро он чизоеро, ки ман барои шумо гуфтам, ҳамаш гуфтаи Худову гуфтаи Расулу гуфтаи донишмандои мо, ки ҳамаш сарчашмаш бо ба ҳамин ояту ҳадис меояд. Ҳатто дар як фатвои ҷаноби имом Аҳмади Ҳамбал як масъаларо дидем, ки мега барои касе, ки ҳатто як одам дар даруни дарё ғарқ шидистай, як одам барои ӯро аз дохили дарё баровардан, агар раваду ӯро аз ҳалокат наҷот диҳад, бибинед, агар ҳамин инсонам ҳаққи рӯзаша хӯрдан дорад. Челе ки дар истилоҳҳои бигем бачаҳо мегӯянд, ки мисол дар назди ҳар як ҳавзо дарёҳо спасатело ҳастанд, яъне мардума наҷот медодагӣ. Ҳаминам ҳатто имом Аҳмади Ҳамбал дар фатвош овардааст, ки иҷозат дорад ҳамин одамо, ки мардума ки ай ҳалокат наҷот метаҳанд, ба ҳамин хотир рӯзаҳошонро бихӯрану вақт ки даст ёфтанд, рӯзаро қазо бигиранд. Бародаро, шумо як андеша кунед: имрӯз як рӯзе ҳаст, ки наҷоти тамоми мардум гӯем, албатта ҳамаш аввалу охир Худо ҳаст, лекин беасбоб намешавад, бесабаб намешавад. Зин лиҳоз имрӯз мардуме, ки мисол дар замин кор мекунанд, нафарҳое, ки, бародарои азиз, ҳатто имрӯз духтурҳое, ки гӯем 24 соат дар болои поҳошон ҳастанд, ки ки ҳамеша ҳаракат мекунанд барои мисол як бемор аз ӯ ҳолат баровардан, ки мара занг мезананд, ки аз дохил, аз хориҷ, ки ҳатто мо корҳои 24 соата дорем, ки дигар на саҳар хӯрак карда метавонем, на бегаи хӯрак карда метавонем. Аз он ҷумла бародарое, ки дар ҳамин бемор, ки аз Русия занг мезананд, мубтало шудагиянд, мо барои ҳамаи инҳо мувофиқи ҳамин фатвоҳое, ки дидум, иҷозат додем, ки шумо ҳаққи рӯзаҳотона хӯрдан доред. Зин лиҳоз, бародарои азиз ва гиромӣ, иншоалло, дар ин боб ягон шубҳа, ягон шакке нест. Ана чизе, ки соҳибои китоб гуфтанд, мо метавонем, ки аз фатвои ин бузургҳо истифода барем. Ба ҳар як хел иғвоҳо, ба ҳар хел як туҳматҳо, ба ҳар хел як мақсадҳои нопоке, ки баъзе нафарҳо доранд, ки мақсад дар Тоҷикистон фатво доданд, ки ана рӯзаҳотона бихӯред, бародарои азиз, ин хел фатво ҳеҷ вақт содир шудагӣ нест ё ҳеҷ кас моҳи Рамазона мункир нашудааст, балки чизе, ки ҳамин соҳибои китоб гуфтанд, ҳамун нафарҳоеро, ки ҳамин мардум дар назар доранд, ҳамун сухани аво дар ҳамин даруни китоб ҳаст. Аз ин лиҳоз ман аз ҳамаи бародаро хоҳишам ҳамин аст, ки ҳамин хуб бо диққат бошед, фирефтаи ҳар як мақсад суханҳои беҳудаву пучу ботил набошед. Чизеро, ки ислом барои мо иҷозат додааст, бародаро, аз ин мо шумо пайгирӣ кунем. Дар охир, бародари азиз, гуфтанӣ ҳастам, ки Худои меҳрубон ин моҳра, ки моҳи сабра мегӯянд, Худованд бар ҳамаи шумо сабр тияду бар тамоми ин деҳқонҳои мо, кишоварзҳои мо Худованд бо қувват тиҳад, ки дар ҳамин хел лаҳзаҳо бозорҳои мора, мардумҳои мора аз тамоми он шароитҳову гӯшту хӯрданию ҳар чизе, ки ҳаст, Худо қувватшон тиҳад, ки таъмин кунанд. Иншоаллоҳ, мисли ҳамон ҳадисе, ки мегӯяд, нафари тоҷире, ки бозори моро агар ба шарте аз маводи хӯрока таъмин кунад, вай мислш, гӯем, монандаш мисли як мартабаву манзалати муҷоҳиди дар роҳи Худоро дорад. Иншоаллоҳ, ман ба боварӣ комил гуфта метавонам, ки инҳое, ки имрӯз дар ҳамин хел ҳолатҳои ногувор меҳнат доранд, заҳмат кашидистанд ва мардумо, бигем, кӯмак кардистанд, Худо хоҳа, аз зумраи ҳамун одамони бо савобу бо аҷр мешаванд. Дар охир, Худованд ҳаматона бозам сабр тия ва Аллоҳи меҳрубон вақти хушу эмони комил тия ва Аллоҳи меҳрубон ин дарде, ки дарди оламгир ҳаст, Худованд тамоми мардуми рӯи олама аз ин дард халос гардона, ин мушкилотҳоро аз рӯи мардум бартараф гардона ва Худои меҳрубон бо рӯзҳои хуб ва рӯзҳои нека барои мо насиб гардонад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бародарони азиз, сабтҳои нави Ҳоҷи Мирзоро ҳар рӯзи сешанбе ва ҷумъа метавонед аз канали Нур ТВ тамошо кунед. Ссылкаи канал дар описанияи видео. Даромада обуна шавед ва интизори видеоҳои нав ба нави устод Ҳоҷи Мирзо бошед.